ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошиниҳои фурӯши хитона дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp ё Viber-шда равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли рӯзӣ 145 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 12 мошини майдаи 2 мошини грузавик, яъне боркаш. видео беҳтарине бародаро, то охирша тамошо кунед, фикротона дар комментария нависед ва лайка фаромӯш накунед. бародаро, баъди якум мошин як видеонаворе мемонам, илтимос то охирша тамошо кунед. ами як одаме пайдо шуда ки дар Одноклассник бисёр бародарои ами ғариба шайтонӣ карда ай картҳошон сум снимат кардаеста. видеоро то охирша тамошо кунед, поделитсия кунед ки то ки дигаро ҳам бина бародаро. ҳатман шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро доранд, марҳамат, ин бародарамон Исматулло шуморо аз ҷои зистатон Москва ё Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон соқи саломат бурда меорад. мошиношон бо комфорти баланд, Toyota ва Mitsubishi. мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилие пайдо шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номеро дар рӯи экран ва дар описани видео. марҳамат, занг занед ва аз номи канали Душанбе шоу гап занед. скидкам дорад. якум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka Простой, соливарои 6995, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, кондиционер дора, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 23500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 162000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. бародаро, касоне ки бори аввалан дар каналем, ҳатман подписатсия кунед, колокольчика зер кунед ки то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунед. дар видео лайк монед, лайкро фаромӯш накунед. ассалому алайкум ғарибачагони тоҷик ки дур аз ватанед. худованд шуморо дар паноҳи худаш нигаҳ дорад. соқу саломат ба назди падару модар баргардед. бачаҳо, ман блогер нестам. ман просто як ҳодисае ки худи ҳамин шаб шуда гузашт ба саҳми шумо мехоҳам бирасонам. ҳамин шаб ба ному насаби яке аз рафиқони ман касе дар сомонаи Одноклассник сайт кушода ба тамоми друзяҳои ӯ нависта истодааст ки бародар, ба ман пул дар кор аст, ё ки ман ба ту пул гузарондан мехоҳам. барои ҳамин ту мада коди картата буда ки ман туда шод бизгаронам. вақти ёдам коди карташа мета, коди картара су получит мекна через Одноклассник. вақти получит кард, як сообщени просто сохта сообщени меояд ба ҳам одама ки нами қасум на картаи ту гузашт. бо ишо мега ки бо айсарака мега логин та буде ки мақсад суми ки ман гузарондесам то логинат нашидеста, логин танати намешава, бояд я чанд ҳазори дига бизгаронам уфтад. вақти логин шамета айс картаи ҳама одам ба номи насаби Абдулфатоҳ Раҷабов Саидуӣ кадаги ай картаи ҳама одам 4000 снимат мекунад. барои ҳамин ба ҳамин одам карочи занг мезанам, одаме ки дар карташ логин шадодаги ай ки хаям хелам хел сум гирифтитаи ман мега ки не, ман гирифтагӣ нестам. ҳамин имшаб ба худи чанд друзияи ҳамин Абдулфатоҳ Раҷабов дуромада карочи гап задае ки биомада сум дар кора, срочна мада сум дар кора. айном насаби Абдулфатоҳ Раҷабов гап мезана ба друзиёш ки бародар мада срочна сум дар кора. биен ҳамин хел кунем мада ҳам қасум роӣ ки ма проблема дорам. вақти друзиёи ҳаму меган хаям одамай роӣ мекунанд сум мезгаронанд, дига одам да мезгара картара, дига карта ки мета дига одам да мезгара. одам касе аст ҳеҷ ка намедонад. то қа сайта ба номи Абдулфатоҳ Раҷабов ҳуй кадаги ай друзиёш сум получит кадеса. барои ҳамин ман ба саҳми шумо мерасонам ки бародаро, ба номи насаби Абдулфатоҳ Раҷабов коме ки дар Одноклассники шумо менависа, илтимос ба рақамҳои 901 742 83 21 занг бизанед. мо ҳамодам мехоҳем дастрас кунем. бародаро, шумо метонед
ҳамин видеода лайк монед то просмотр бисёр шава. ҳамин рафиқо бародаро коме ҳастай бибинанд ки ҳамин дурӯғгӯай, дурӯғ мега. И одам худаш нестай. И одам да ҳамин шав чанд кас занг зад. барои ҳамин илтимос бародаро лайк монед ки ҳамин одам мақсад бифаҳма накна ба ҳамиро. майлаш дар паноҳи аллоҳ бошад. худо нигаҳбон. хуласа ин бародармон блогер неста. И видеоро снимат карда мо дар равон кардагиай. мо пешкаштон кардестем бародаро. ба ҳамаи нам хел чизо менависа. ҳамин касе аст ком шайтоне аст. ба ҳамаи нам хел як намуд чиз менависа. ҳозир и сайта маҳкам кардагиай бародаро. бо дигар сайт шудагиай. ба дигар сайт ҳамин корша пеш бурдестай. и беғарзи и бародаро бо чанд каси дигар ҳам ҳамин хел шайтонӣ карда сумошуна гирифтестай. бародаро шумо ҳатиёт кунед фирефтаи ҳамин хел шайтоно нашавен. дуюм мошини фурӯшӣ. бисёр бародаро хостанд ки Nissan Maxima-ро бисёртар ба навор гирем. ина марҳамат бародаро. Nissan Maxima соли бароришаш 2001, объёматор 2, коробка передачаш автомат, 1 сола ҳуҷҷат дорад, танировкашам 1 сола, 4 баллони нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нархш бошад 30,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 206,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. сеюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Solaris соли бароришаш 2012, объёматор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош тамом шидагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 60,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 413,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21010 соли бароришаш 1997, объёматор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, 10 моҳа ҳуҷҷат дорад, 4 баллон нав. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархш бошад 9,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 62,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes Sechka Elegant соли бароришаш 1994, объёматор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳама ҷоша объёмни кардагиянд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 29,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 200,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. шашум мошини фурӯшӣ. Nissan Maxima соли бароришаш 2004, объёматор 3, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, 1 сола ҳуҷҷат дора, 1 сола танировка дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад
33000 сомони тоҷикӣ мебошад. Бо рубли ҳозира гардонем 227000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Lada Priora соли бароришаш 2013. Объем мотор 1.7, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош, танировкаш 9 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарх бошад 45000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 310000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka соли бароришаш 1995. объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош, танировкаш 10 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархш бошад 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 241000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1 соли бароришаш 2005. объем мотор 1.8, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надора мошин, расходам надора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 61000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 420000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Hyundai Solaris соли бароришаш 2007. объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. мошин навъай салон гирифтагӣ, пачка гирифтагӣ, анча як даст гаштагӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Исфара. нархш бошад 90000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 620000 рубли русӣ мешавад. ҷои сумгириш бидай бародаро. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback соли бароришаш 1993. объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, яксола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархш бошад 20000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 137000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ
Opel Vectra соли барори 6995, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони ледни дорад, 4 баллони зимни. 4 баллони ледниш бо дискҳош ҳам ҳасте бародаро. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, як даст гаштагиай ягон камбудӣ надорад. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархш бошад 26000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 179000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. 13-ум мошин, мошинои грузовик сар мешавад бародаро. грузовик Toyota дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон айб надорад бародаро. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархш бошад 20000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 137000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. чордаҳум мошин, грузовик Газел, соли барориш 2011, ягон дард надорад, нав айрасӣ овардагианшад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 55000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 379000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. хайр, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад бародаро. то видеои оянда.